марказҳои саломатӣ ва дигар муассисаҳои соҳаи тандурустӣ. Агар савол дошта бошем бародари азиз, метавонед ки дар ҳаминҷа бинависонед. қонуни нав баромадагӣ хизмат ба мери гуфта: ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат тамошо кунед. Нафарҳоеда ки дар Москва стоматологи тоҷик дар кор боша, рақамош мебурӯяд занг бизанен, беҳтарин духтури дандон ва кораш дар сатҳи олӣ мебошад. Барои мардуми тоҷик боз ба нархи арзон кор мекунад. Фармони афзоиши маошу нафақа ва идорапулиҳо имзо шуд. Бар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи зиёд кардани ҳаҷми маошу нафақа ва идорапулиҳо, ки рӯзи 14 январ имзо шуд, аз 1 сентябри соли 2026 музди кор ва нафақаву идорапулӣ ва стипендияҳо аз 15 то 25% боло бурда мешавад. ҳамчунин маоши ҳадди аққал, ки ҳоло 1000 сомон мебошад, 1300 сомонӣ муайян карда мешавад. тибқи фармони имзошуда аз моҳи сентябри соли равон маош дар соҳаҳо дигар ба таври зайл боло меравад. маоши кормандони кӯдакистонҳо ва мактабҳои миёна бошад 25% зиёд карда мешавад. маоши кормандони коллеҷҳо, литсейҳои касбӣ, техникӣ 20% боло бурда мешавад. музди кормандони соҳаҳои тандурустӣ аз ҷумла сартабиб, табиб, кормандони муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, беморхонаҳо, марказҳои саломатӣ ва дигар муассисаҳои соҳаи тандурустӣ 20% зиёд карда мешавад. маоши кормандони соҳаи таъминоти иҷтимоӣ, яъне ки кормандони тиббӣ, маъмурӣ ва хоҷагии хона, интернатҳо 20% боло бурда мешавад. маоши асосӣ барои ҳисоб кардани музди зиёдшавии кормандони соҳаи тандурустӣ муқаррар карда шуд то 20%. яъне ки болоравиша дар назар дорем, ҳамин фоизое ки мо гуфтаистем, ана ҳамин кормандо тибқи ҳамин қадар фоизои гуфтагии мо маошашон зиёд мешавад. музди кормандони китобхонаҳо, осорхонаҳо, театрҳои давлатӣ бошад низ ҳамчунин 20% боло бурда мешавад. маоши кормандони мақомоти давлатӣ, аз ҷумла ҳукумати шаҳру ноҳияҳо 20% боло бурда мешавад. маоши хидматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва кормандони дигари ин мақомот 20% боло бурда мешавад. нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ инчунин иловапулӣ ба онҳо 15% зиёд карда мешавад. шурӯъ карда аз моҳи сентябри соли 2026 фоизҳое ки мо гуфтем, мақомотҳое ки мо гуфтем ва корхонаҳое ки мо гуфтем, маошашон ана ҳамин қадар боло бурда мешавад бо фармони президент. комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. кадом нафаре ки мехоҳад границаи Қазоқистон сафар кунад, мо ширкати арзон ва боваринока барои шумо тавсия метиҳем. Саид одами боваринок мебошад. номерош мебурӯяд зангаш бизанем бародаро, аз дари хонатон меояд ва мегирад шуморо ба даста, худо хоҳад соғ саломат мебара аз граница худаш мегзаронатон. рақамои границае ки дидем дар ватсапш бинависен, бо хуб мешавад. бек нависондавед. ассалому алайкум соҳибон, чӣ хел ба шумо алоқа да бароем. агар савол дошта бошем бародари азиз, метавонед ки дар ҳаминҷа бинависонед. валиҷон нависондавед. салому алайкум ака, патент дар дани база нест, чӣ кор кунам? граница бирем бо. вақте ки патенти шумо дар база дани набошад, метавонед ки рафта аввал муроҷиат кунед ва сабабша бифаҳмед ки патент дорем ба чӣ хотир, мисол аз база дани снят шидаги, оё аннулировать шидаги боша, агар граница гузаштани шумо фоидарам намекунад. агар аннулировать шидаги набошад, дар ин ҳолат мешавад граница гузаред. бозоралӣ нависондавед. ассалому алайкум соҳибон, 1 сол пеш омадам, аз аэропорти Домодедово гузаштам, ҳеҷ гап набуд, патент супоридам. вақти получаткунӣ рафтам, надодам, гуфтанд ки депорти то соли 2029. баъди бедокумент кор кардам, хона раҳтиям, чӣ хел бирам хубтарай? возвращение на родину бигирам ё паспорт қатӣ бирам? чӣ мешуда бошад? илтимос аниқ мекардед. аммо паспортон қатирам биёин мешавад. паспорт қатӣ омадан, мисол вақте ки мебинам шумо запрет на въезд доред ва дар ҳамин ҳолат боз дар Россия қарор доред, минус шамиае ки муҳлати запрети шуморо боз зиёдтар метавонанд ки бигиранд. Қурбонов нависондаед. салому алайкум, шумо Назим ако, савол дорам. ҳозир дар вақти патент гирифтан қонуни нав баромадагӣ хизмат ба мери гуфта даст мондам. агар даст намони патент надодистанд,
дар ин масъала тағйирот ва илова нашида, яъне қонуни нав нашида. Як нафари дигар нависонда ака барои Южни Корея гуфтӣ ноки номероша намонди, ҳамун номероша рӯӣ кун. оҷонсии ба кор таъминкунӣ дар шаҳри Душанбе кӯчаи Лоҳутӣ 80 қарор дорад. Метавонед онҷо биред муроҷиат бикунед барои кор дар Корея. Як нафари дигар нависонда бекор монди ҷура. Ина бета ҳам медонам. Хай бемарам ки будунӣ куҷо медрои тамошо мекунӣ. Будро аз ягон ҷои дигар тамошо кун. Ин видео барои одамое ки ҳамарӯза видеоҳои моро интизоранд ва ягон чизи даркорӣ барои худшон мегиранд. Барои одамои пасту бемафкура видео нестанд. Тамошо накунед нафоратон. Сафарчик нависонда. Салому алайкум бародар. Россия рафтанем. Кадом аэропорта тавсия метиҳед шумо? Мо тавсия дода наметонем ки мисол фалон аэропорт проверка надорад, иш дорад. ин чиза ҳеҷ кас аниқ ва дақиқ карда наметавонад бародари азиз. Ба ҳамин хотир ҳар куҷое ки худтон мехоҳем бо ҳамҷа сафар бикунем. Саидов нависонда. Мегум ака сози хубӣ. Ҳамина шод амнистия ягон гап нашидай. Шигри худованд ҳазорон бор соз ва хуб ҳастем. Не, дар бораи амнистия ягон гап нашидай. Муслим нависонда. Салом акаи Сорбонҷон. Гапат надорам. Тоҷикистон ба пеш. Ва алайкум салом, зиндаву сарбаланд бошӣ бародари азиз. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум додарҷон. Ман шуморо чанд маротиба нависондам. Ман бо кӯдаком равам. Аз аэропорт гузашта метавонам кор гуфта ё гости гузарам. Баъд патент метавонам кунам. Не, вақте ки шумо гости мекунед мигратсиони картара мутаассифона ҳуқуқ надорем ки кор бикунед. Патент гирифта наметавонед. Ва бо фарзандон ба Русия рафтана ҳозира шуда ман кардагӣ нестам. Рафта метавонед яъне. Файзуллозода нависондае. Машаллаҳ беҳтарин. Раҳмат шумодон. 14 феврал мерам Тоҷикистон. Аз Санкт-Петербург ба Душанбе. Зиндаву сарбаланд бошӣ бародари азиз. ҳар касе ки омаданияд сафари нек ба ҳамаи шумо. Як нафари дигар нависонда. Салому алайкум. касе маълумоти олӣ гирад, агар чанд сол хизмат мекунад. Нафарои ки маълумоти олӣ донишгоҳа хонда буд мекунед, шумо бояд ки 1 сол хизмат бикунед. Хушнуд нависонда. ака чанд штраф шавид. Россия депорт мекунад. Зиёда аз 2 яъне ки 3 ташид наспоридаву пардохт накарда, проблемаҳоро ҳал накарда, метавонанд аллакай барои чиз шуморо депортатсия кунанд. Як нафари дигар нависонда. Салом акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шида ё ин ки не? Не, ҳозир сар шидагӣ нест. Призови баҳорӣ аз 1 апрел сар мешавад. Бобохон нависонда. Салом ака. Мегуфтем ки дар аэропорт ҳозир отпечатки споридан ҳатмия ё ин ки не? Дар фурудгоҳҳои шаҳри Москав бале, вақте ки шумо сафар мекунед мерен отпечатки меспоранд. ин чиз тақрибан аз моҳи декабр буд ки қувваи қонунии худша пайдо кардагиай ва ҳамин хел мебошад. Зинда ва сарбаланд бошед. Видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Саволотон боша бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо nigaҳбон бошад. renderforest.com